Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. Ҳар ки омад ба ҷаҳон аҳли фано хоҳаду буд, он ки пояндаву боқист Худо хоҳаду буд. Бар аҳволи он кас бибояд гирист, ки дахлаш бувад 19 харҷ 20. Фаромӯшкунандагон ҳеҷ гоҳ аз ёди фаромӯшшудагон фаромӯш намешаванд. Ба ҳар коре ки ҳиммат баста гардад, агар хоре бувад гулдаста гардад. Сахтиҳо фонианд, сарсахтҳо боқӣ. Сухан санҷида гар гӯйӣ азизӣ, вагарна мисли маркаб бетамизӣ. Бимир эй мард пеш аз марг, агар умри абад хоҳӣ, ки Идрис аз чунин мурдан биҳиштӣ гашт пеш аз мо. Илм агар андак бувад хораш макун. Агар ин навор барои шумо писанд омада бошад, пас тугмачаи дӯст доштанро пахш намоед ва дар шабакаи мо обуна шавед. Худованд аз ҳамаи мо ва шумо розӣ бошад. Худо ҳофиз дӯстони азизу меҳрубони мо.